имшаб бошгоҳи Истиқлоли Тоҷикистон дар доираи бозиҳои даври чоруми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё бо дастаи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ нерӯ месанҷад. Ба ин хотир бо иштироки намояндагони дастаҳо нишасти матбуотӣ пеш аз бозии доир шуд. Иҷрокунандаи вазифаи сармураббии бошгоҳи Истиқлол Мубин Эргашев зикр намуд, ки ду бозии аввал барои футболбозон бисёр мушкил шуд. Аз ин рӯ дар бозии охир натиҷаи дилхоҳ нишон дода натавонистанд. ӯ афзуд, ки ҳарифи онҳо ҳам аз ҷиҳати маҳорати инфиродӣ ва ҳам даставӣ бартарӣ дорад, вале мо барои натиҷаи беҳтар талош хоҳем кард ва рақобати сазовор нишон хоҳем дод. ҳамчунин дар нишаст ҳимоятгари Истиқлол Андрей Мишенко ширкат намуда ба суолҳои хабарнигорон посух гуфт. ӯ зикр намуд, ки дар се бозии қаблӣ мо ҳамаи қудрату тавоноии худро нишон дода натавонистем. ҳам акнун дар вохӯри оянда якҷо шуда муборизаи шадид хоҳем кард. ҳамчунин зикр карда шуд, ки даста дар ҳолати хуб қарор дорад ва шояд дар бозии дар пеш истода дар ҳайат дигаргуниҳо шаванд. Команда будет настраиваться на эту игру, оппозиционно, по тактическим каким-то задумкам. Вчера мы разобрали. Возможно, завтра мы внесем какие-то изменения в тактический план игры команды. дар тамринҳои охирӣ низ мо легионери ҷопонӣ Риота Номаро мушоҳида кардем. яъне ин маънои онро дорад, ки саломатии Нома барқарор шудааст ва эҳтимолан дар бозӣ бо Ал-Ҳилол ин футболбоз ба Истиқлол кӯмак мекунад. ёдовар мешавем, ки бошгоҳи Истиқлол дар даври якум бо дастаи Ал-Шабоб рақобатро мусовӣ 0-0 карда, дар даври дуюм АГМК-и Ӯзбекистонро бо ҳисоби 3-2 шикаст дод. Дар даври сеюм Истиқлол аз Ал-Ҳилол бо ҳисоби 3-1 мағлуб гардид. айни замон дастаи Истиқлол бо дарёфти 4 имтиёз дар зинаи дуюми ҷадвали гурӯҳи Э қарор дошта, ҳанӯз имкони ба марҳилаи плей-офф баромаданро дорад. Бояд тазаккур дод, ки дар минтақаи ғарби мусобиқот 20 даста ба 5 гурӯҳ ҷудо шуда барои 8 рохати даври плей-офф бо ҳам нерӯ месанҷанд. тибқи муқаррарот ғолибони 5 гурӯҳи ҳар як минтақа ва 3 дастае, ки бо нишондиҳандаҳои беҳтарин дар гурӯҳҳои худ мақоми дуюмро ишғол мекунанд, рохати марҳилаи ҳаштякниҳоиро ба даст меоранд. рақобати дастаҳои Истиқлол, Ал-Ҳилолро телевизиони варзиш ва футбол мустақиман соати 23:55 пешкаш месозанд.